салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо салом алейкум. ва алейкум ассалом акаҷон, хуш омадед на ба магазини мо. ина бачаҳои ғариб бачаҳо бо дарои нава мақсад мо овардем. мақсад ҳамашад чизе ки дарое ки дар кунанд охани чӯби беларуски ҳамаш омодагаи зимистон ҳозир мақсад ҳама даро ҳастай. ина аялав и даро нақша гам мезанем акаҷон. и дарои шипони эмали сафед шишагӣ нархш акаҷон 1400 сомон. размерошон 25 ба 86 мешаванд. ё шипони эмал краскадор. инаашам шипон цвети коричневӣ шишагӣ иам 25 ба 86 нархш 1320 сомон. и шиша дорам. ина шипоное ки ҳамон размеранд. ям растискиё гуфтамон бачаҳо ҳам растиски даро ҳамаш баландиш 25 бараш 86 мешаванд. на ина ҳама растискиянд. ина шипон яктагил дуюм зард ина мақсад светои золотои дуб. ина тагангиш бо орех ҳами гул ё 60 70 80 доранд. дар магазин тайёр шастай. инаи гули ки мақсад гули хеле роза мегам тари гул инавай гули қош ҳама намудуш я нархай 1070 сомон. размерошон ҳам гуфтагим 25 ба 86 ҳастай. инаи дарои шипоно уҷи мақсад каришниёш будшид. ина бо дарое ки тоза растиски беларуски чӯбӣ дари настияши хеле чӯван хеле шипон абой пабой нестай чӯби тозан. и дар я бародар мо гирифтагиай коробка паробка намо замоку часпака часпондагиам тайёруш 1700 сомон галтидагиай бародаро. айна бетайёруш коробка дора абналичка дора нархошон арзонтаракай мақсад 1500 сомоне бо скидка мешавад. ишагирен байна золотой дупш се намуд свет дора мақсад бо гулошон ҳархелай нархошон я нархай 1550 сомон. инаи дарое ки ам хеле шипонда монандай лекин нархш акаҷон хеле арзонтар 680 сомон. дадриниш коробка абналичка часпак замок дохил мешавад. имина амишта воштане вош мақсад коробка абналичка дора тамом. ина дарои ҳайтекои якум сортанд. гули борон гули шона ина гули қош инаиш гули арка свети сери бо усундандорот ҳамаша нишон метиҳем. нархоша якум сортан 920 сомон. бо мақсад дуюм сорташам ҳастай. размерош гуфтамонем ки 60 70 80 доранд. хеле мақсад 95 тари размер ё стандарт размеранда. ба ина шипонои эмали сафеда мақсад аялав гам мезанем акаҷон. инаи шипон мақсад 25 ба 86 нархш 1330 сомон. бо инаи тари қошам доранд мақсад и қошора инаи болошта мезананд. ина хеле мақсад евроклассик мешавад даро мақсад. и отдельни нархш 300 сомон места. и отдельни дара мақсад не и отдельни мефурӯшанда дар болошта места фақат. болоштаи абналичка худаш дора. ам абналичка хеле гулакоша метиҳем қати амуш 1300 сомон боша 300 сом и 1600 сомон мешавад қатина қошта мақсад. ана ёша гирифтагим нархошон яга ина якта ина дута ина сета ина 4 5
баҳуна ятай дигар гули қоши сафеди фасон сираги роҳ паро дидан якаҷон анавай ҳамаш нархошон 1300 сомон шишагиш 1430 сомон як шишаги дига аҷоибот гулш аста яво нишон метам ина ин гули қоши ки шишагӣ мақсад як хел хонаҳо камтар ториктара кан мемонанд барои вичам мемонанда 1400 сомон размерашон гуфтагим ҳамун размера 25 ба 86 замок часпак надоранд акаҷон фақат коробка обналичка доранд тамом дарои российский тоза ина бародаро фирмаи темп се резина мақсад замокошам сета никелдор дар аҷоибот даранд дарои российский дутабақа нархошон 4800 сомон 25 ба 120 инаиш бародар я табақаи ҳаму дарай я табақашам ҳамқаи се резина фирмаи темп дурношон хайтек марҳамат дуруншама сиёмка кунем бинанд бародаро дурношон хайтек баландиш 25 ба 86 25 ба 96 нархошон 2800 сомон я табақа 4800 сом ду табақа бо ина дарои эл классико мақсад дарои паҳми 10 сантиметра 10 сантиметр се резин дора светиш антрацит мақсад ина коричневӣ ҷои борон моронда 100% инаиш сери антик бетон и 10 сантиметраю аида мақсад ғавстарака дидесана дарватан қадар ғавсай беруниш никел дора свет сериян се замок дора нархиш 3400 сомон ина дарои оҳаниё ё российскиян бози ӯ парадам аста ошам бози аялам нишон метиҳем инаи бародаро дарои дутабақае ки тоҷикиян дуруношон ина чӣ мегӯянд мдф се замок доранд резин пезин баландиш 250 240 230 бараш 120 тайёр доранд 3500 сомон падзакасо мекунанд лекин тайёрша дорем мақсад то 250 230 240 дари профили шишагӣ барои хонаое ки калидориш торикан мемонанд рӯшанӣ метиҳанда нархошон ака 2400 сомон о шишагии аҷоиботаш истодаги вард нишон метавад аялам 2400 сомон дарои ӯзбекӣ дурун берун оҳан сигнал пигнал дора мақсад ая ҷо қулф мекунед ай 5 ҷоиш қулф мешавад дарои ӯзбекистон гули сомонӣ дора гули хеле чоркунҷа дора нархошон 2000 сомон дарои ӯзбекӣ ина барф боридасай лекин сиёмкаам зур шудасайда беан ака дарои оҳаниёи ҷара инаи барои дарое ки легран як мегем мо аку тоҷикӣ дарои легран як и либой намуд акаҷон заказ када метонен либой намуд размерша мақсад листиш 1 се замока дурношон ҳаму мдфи хеле математик додагиян нархошон 2100 сомон 1 ани бо арзонашам астай инаиш 1 листиш замокош ин итариан хеле мдф нестан и мақсад ина дурун берун оҳан 80 кило вазн дора бародар 2000 сомон нархиш маҳкам мекунӣ хича хидиш мекашам мерава ина и 230 падзакас омадагиян бародар заказ кадаги айрайсия нархиш 2100 сомон 90 ба 230 и дари легран як свети просто матвиян ака матви инаиш уже стили арзон шаакада свети матвиян замокои эл классико дадагиян ина дуруношон сери антик я паласаҷа дора и дута замокиҷа дора нархиш арзона 1300 сомон 1300 сомон инашам ҳамун клен заказ кадагиай 1 метра ба 235 нархиши ё 2700 сомонӣ гирифтем мақсади листшам ғавсаракай дуруношам хайтек доранда дуруношам дари хайтек дор як клен барои дом заказ кадагиан 3 дона нархиш 2700 сомон ина акай мо як табақае ки дари шишагӣ коридор да мезананд гуфтем ку ҳамун рӯшанӣ барои рӯшанӣ дар кора як табақае ки дари шишагӣ нархиш и арзонтарак 1700 сомон и шиша доранд мақсад бо ина мақсад барои кладовка ошхона склад туалет баня дарои арзон меган ина
беруншам оҳан, дуруншам оҳан, ду тарафа оҳан. Се петли доранд, замок доранд. Дар дурун берун оҳан, либбои намуд размер доранд. Нархошон арзон 560 сомон. 560 сом, аммо инам дари тайёра мегиранд мебаранда. Бо 500 сомаш ҳам астай, дурунш латай, ура уқа клиента уже намегиранда, мақсад сифатиш паст акаҷон. 550. Инаи дарои рассиски 25 ба 86. И свети хели сиёҳай, дуруношон МДФ-ои математик задагиам. Диден? Се резина. Нархи 2500 сомон. Моли Россиян. Байна моли Россия сифати арзон шай. 1600 сомон. Дуруношон хели ҷигарранг. Бо сиёҳшам астай, сафедшам астай. Маҳкамшавишам аҷоибот. Нархиш 1600 сомон. Иш 1200 сомай, дуруношон МДФ-ай, размерошон стандартай. Ду баландиш ду, бариш 90. И стандарт дарай. Нархиш 1400 сом. Ҳамо ки дар берун якум дари оханра гирифтем, 240, 230 гуфтем, ҳамён ин аввай 250 буд. И 240 тагангиш мақсад 230 тайёр доранд, мақсад ҳамин размеро даркор шавад, заказ кардан даркор лозим нест. Мақсад тайёр шава метиҳем мебарем. Иншоалло ина дарое ки ду табақа тайёр шавад, ина дурунш ҳам ябор нишон мутума. Ина дуруношон МДФ. Ба бародар ду табақаи арзон ҳамихели 230 ина. И арзона и 3400 сом, и 2400 сом. 1000 сом дар байништа нархиш фарқ мекунад мақсад. Ина идар. Ба акаҷон ина дарои Legrand 3 мегем, ака мақсад сеюм сорт мегем. Ин нархиш 1250 сомон. Листиш 00, ду замок дора, дуруношон МДФ. Ина хели тугма дора. И МДФ лата пата неста, МДФ. Ина маҳкам шавиш. Ай ҳама ҳадавои ҳамеда барои хонаи времикада пол наими гирифтесиян. Ба инаиш хеш мақсад ягон намуд гилпил надорану листи ҳавори замоки зур доран. МДФ-иш сафедан, лекин нархиш арзонтар 1450 сомон. Лекин листиш 1/4. Инаишам ранги нам 1250 сомон бориян. Ҳами светшам астай, бо и бо дигатара ка мақсад ду тарафа оҳан. Нархиш 1350 сомон. 1350 сом. МДФ-иш 1250 сом акаҷон. Ина код 48. Дурун берун оҳан. Ина дуруншам оҳанай акаҷон, беруншам оҳанай. Хонаҳои хели камтар хели вай боша, нормальни хонаҳода мезанан. Арзонтара канда мақсад акаҷон 800 сомон. Дурун берун оҳан 800 сом бо скидка дора. Ба ина дар медни антик мақсад свети коричневай, лекин медви светай, листиш ғаус, се замок, дуруношон МДФ сафедана. МДФ сафедан. Нархошон 2100 сомон. И Legrand як. Скидка доранд. И свети медни антикша, инаи свети мативша акаҷон. И дарои оҳаниё. Ина ба дарои 25 ба 120 рассиски дуруношон ҳайтекан. И арзонтара ка ранги дурун якум бор нишон дадам 5000 4800 нею 3800 сомон дари ду табақа. Ина ай пачка коробка дастам. Ина бародаро ба ҷое ки ҳайтек да омадаем. Ина навбат ба ҳайтек. Шишаи арка гуфтагим бори ҳам 60 70 80 доран ҳамаш. Баландишон 25 66 76 86. Нархошон 920 сомона. Якта. И дуюм сорт 750 сомон. Дута. Ина гули қош сеюм. Гули чи молочный бугем, да? Молочный. Молочный свет. Ҳамаш 920 сомон. Свети сери. 60 70 80 без проблема занг задан гирен. Сери. Свети хушрӯ, хокисаранг. Свети саб сафед. Мақсад ягон намуд вай намедора, ва саб сафед гулпил надора. Инаишам свети молочный. Ям ҳамун размерошон. Инаиш свети сери.
свет серия хеле ширранга да кажон о инаиш свети сиёҳ свети сиёҳ лекин гулуш ранги шона боре ин масъал гули шона мегем инаиш свети деревяни ранги тахтада монандай светиш инаиш свети борон мега ина хеле борон боре хеле поён рафтагиай ина миёшона кажон мақсад ҳамаш хайтеко размер пазмер нарх фарқиш даму номер занг бизана тайёран ва онам рӯ пароя дари оҳани дига намонам нишон битем дари O'zbekistonай мақсад хиткӣ нестай мақсад дари O'zbekistonай ду тарафа оҳан ина и дари дитаваққай мақсад 1.20 ба 2.5 маҳкам шавишам хеле хушрӯ маҳкам мешаванда аҷоибот анакаҷон ина дарои оҳаниро мақсад бародарда буд кардем оли дарои шишагиро аялам нишон метиҳем ина акаҷоно дарои оҳанӣ ки хеле хонаҳои хеле багати да мезана мақсад либои намуд хона да бизанен и вид мета дари багатианда дари ковни я хеле бародарадам хеле дакансаш ҳам ҳастай бо дари хонаи гудада апасни гуфтан ина хеле поёнша гулухой кардагем диқавата лист дуроношон ина сирқ бо бигем сафед бо бигем сиёҳ мезанеҷа фарқ надора нархошон 6000 сомон маҳкам шавиш ранги мерседес инаиш бугем ранги ҳаму дарану стили арзонуш дислоя шиша байништа гил пилса додагиай замоб ҳамок болоша хош кадагемака дидесин дар чихел бафасон бо ҳамин номерунда мақсад сабшена бинависа да ватсабам бизнес каталога чанд наму дига заказ дадагем ҳамаи давҷа ҳастай бизнес каталогда ҳастай инаи нархи шакаҷон 3200 сомон 2.5 ба 1.20 дари шишагӣ ина бародар баландиш 2 бариш 1 метра ира падзаказ яка заказ кадагай шиша паҳм гуфтагай ша паҳм задагем гилпил и дари ковни нархиш 4200 сомонда падзаказ 1 метра чихел базебана барои хеле хонода хеле шишагӣ мезананд инаишам падзаказ 2 ба 1.20 дари профили диқавата листанакаҷон и дурун берун оҳан дурун шамохан берун шамохан дислоя шиша айсини дурун беруна мебинен ай берун дуруна намебинен шаш зеркални акаҷон ина бо бигем дари гигант и дара задаги одам худиш хонаш янамуд вид метия ки мақсад худиш хурсанд мешавада абналичкаи 3 паласаи 20 сантиметр якта 2 қавата шиша болошон бо 2 иам падзакасан 2.30 баландишай 1.20 баршай и барои витрин ҳамҷа орда мондагӣ меша падзаказ гирифтан шайда мақсад полни гирен дуруншам я бор ҳуй кинем маҳкам кинем бинем дурuna светшам бина ай иншоаллоҳ ҳамин дафъа лекин беҳад бисёр бад ҳамин заро заказ гирифтем да барои хонаҳои дуэтажа я этажаи калон калонода ина хидша мекаша задан дар кор нест ина ака дарои пластикои арзон 2 ба 80 1.90 ба 80 2 ба 70 1.90 ба 70 1.80 ба 70 размертон ҳастай нархиш бо арзон бо мақсад бо скидка мекунем ака нархиш 530 сомон либои намуд размериш фарқ надора 530 сомон 1.70 ба 70 ҳамун 530 сома 2 ба 70 530 сома 1.90 ба 70 530 сома 1.80 ба 80 530 сома 1.80 ба 70 530 сома ҳама размерош ҳаста 20-30 ҳаста инаишам акаҷон ҳамун 530 сома и қиматтаракай 800 сомона и хеле замок дорану мақсад материалиш ғавсан у 530 сома ручка доран айсен доран крючок доран тамом инаиш замокдор и нархиш 800 сома ё аму 530 сома 530 сома 530 сома инаи бародаро терезаое ки унопен 5 камерага турецки 15 сол кафолат дора 1-2-3 открывалка дора 1.40 ба 1.40 падзаказ 1600 сомон ғалтидагиай и падзаказ инаиш размери стандарт 1.30 баландиш 1.20 бариш роллер плас 15 сол кафолат дора 1100 сомон нарх шакаҷон 1.40 шам 1100 сомон инаиш терезаи сафед роллер плас 1.20 баландиш 1 бариш нархиш 580 сомон иш 1 ба 1 иш 400 сомон анаиша сафед 1.20 ба 1 430 сомон 430 сомон 1 ба 1.20
терезаи ира нагира мешава. Ира мегӯям. Терезаи сафед 1/41 нархиш 550 сомон. Сеюм сорт акаҷон. Лекин ҳама ҳамин мегиранд. Маҷбураш ки арзонтара кан. Бисёрш ҳамин мегиранд. Ба ина терезаи коричневӣ 1/30 баландиш, 1/20 бариш, якта открывалка калон, як форточкача. Нархш акаҷон 1250 сомон. Иш дуюм сортан акаҷон Адапласт мақсад 1/20 ба 1/30 ядараш 920 сомон. дудараш 1050 сомон. И ду парашу мешава ва яташу мешава да. Ҳастай налич тайёр. 1/20 ба 1/30 свети золотой дуб 1250 сомон. Я открывалка дора пад заказ любой намуд размера мезанем акаҷон. Ина арзон таракоша сар кунем ага. Терезаи сафед Туркпласт 1/20 ба 1/30 да открывалка ши мешава 650 сомон. Я открывалка ши мешава 550 сомон. 1/20 ба 1/40 астай. Ду параши мешава 700 сомон. Байниши мешава 600 сомон. И скидка арзон тарака ду параш профил гирдошта спеса задагиан. 1/20 ба 1/30 бародарам 1/20 ба 1/30 беҳад терезаи хадавоя. Ҳозир ҳамам 1/20 ба 1/30 мезанам. 1/20 ба 1/30 нархиш 500 сомон. Стилои российский чашмои калон 500 сомон. Коричневиш сеюм сортай 850 сомон акаҷон. Ана 1/20 ба 1/30 дига Туркпласт форточка ши мешава, байни ши мешава 650 сомон. Инаишам як калония майда и турецкий материалай и 930 сомон. 650 930. 1/20 ба 1/20 нархиш 550 сомон. 1/20 ба 1/20 сан 4 кунҷа. Инаиш 1/20 ба 1/30 на турецкий на тоҷикӣ байни ҳар душтайда и нархиш 700 сомон. 700 сомон. Ана дарои шипона нишон додем, дарои хайтека нишон додем, дарои беларускира нишон додем. Ҳама дарои қимат ина ки дарои арзонора нишон метем. Чуби мақсад МДФ-ан гирдишта чуван байношта хеле ранги хеле хафак додаги губкават кардагиам. Размерои 1/80 ба 80, 2 ба 70, 1/90 ба 70, 2 ба 80, 2 ба 90, 12 ба 90. Размеро ҳастай 7 намуд гил дора. Ҳоз даиҷа мақсад ятота витрина мондагин дасткрат ҳастайда. Нархошон қати замокиш акаҷон 520 сомон. Чанд намуд гил дора нархиш 520 сомон. Инаиш акаҷон ин ҳамин дарора 520 сомонра заводскошай 650 сомон. Коробка дора, абдаличка дора. Ё дадали салфан омадагай. Ёра аяла гирен ҳамаш 520 сомон. Размери десен майда, калон, баня, кухни, туалет любой намуд размерош ҳастан. Аяла гирифтан гирен. Инам охидам дари пластикера нишон бутун бародарода. Дарои пластики коричневӣ любой намуд размер заказ кинен. То 1/70 ба 70, 1/80 ба 70, 1/90 ба 70, 2 ба 70 налич тайёр дорем. 1050 сомон ай бародарам. Ай бародаро ина чизе ки ҳаст ман шумо нишон додам. Бо айдастмон чанқа ки биёе бо мақсад ёрдам метиҳам масал хеле дарора хушрӯ дадан арзон кардан ҳама дасти худ мода иншоалло. Ай ман шумо номера метам да он номер да WhatsApp бизнес каталогай да оҷа медорем бо миллион намуд дар мондагай бемор тамошо мекунем. Номерои ма 909 33 76 76. Номи ман Абубакр, бозори Иброҳимбек. Ҳамин номерда занг мезанем, WhatsApp салом бинависем, тамом шумо ҳама чиз автоматики мерава бародаро. Ҳай барои бачаҳои Россия, барои бачаҳои мақсад любой территория мақсад доставка, поставка иншоалло айдил мо чанка ки ёрдам доставкашам мекунем метиҳем. Раҳои дурда то автовокзала доставка ҳаст. Дар нои шаҳр иншоалло бесплатный бародаро. Саломат бошен ака. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.